ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Думти Ҷей. Айни замон дар шаҳри Ваҳдат пеши пажаркаи кӯҳнада қарор дорем. Аз ин тараф ҳайкали Мудар ва аз ин тараф роҳ ба сӯи стансия. Хонаи имрӯзамон дӯстони азиз дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст, тақрибан 100 метр. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва худи ҳавлии фурӯши дӯстони гиромӣ деволаш то ман ҳамин ҷа мебошад. Ворид мешавем. ин дуюм дари меҳмонхона мебошад. ва дар ин ҷо якум ҳуҷраи истиқоматӣ. ҳавлии фурӯши имрӯзамон иборат аз 3.5 сотиқ замин ва 6 дар хона мебошад. Ҷойгир аз дар кӯчаи Абдуллозакирӣ пеши пажаркаи кӯҳна пушти домои пахтакор. Навормона ҳатман та охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем. Дар ин ҷо 2 ҳуҷраи истиқоматӣ, дар ин ҷо 2 ҳуҷраи дигар, 6-ум ҳуҷра, ҳаммом, ҳоҷатхона, анборхона ва ошхона. дӯстони азиз, ҳавлӣ дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир аст. 4 та мактаб ва 4 та садик дар наздикии ҳавлӣ мебошад. 4 та мактаб яъне мактаби Ленин, мактаби Тукалтепа, мактаби Мелкомбинат ва мактаби Тиришкова. Аз садикҳо бошад садики Ремезе, садики Малишок, садики Нилуфар ва садики Мелкомбинат. боз 5 масҷиди калон дар наздикии ҳавлӣ мебошад. Беморхонаам дар наздикияш ҳаст. Канализатсия, об, барқ ҳама вақта. ин 4-ум ҳуҷраи истиқоматӣ мебошад ва дар ин ҷо 5-ум ҳуҷра. акнун мегузарем ба охирон, яъне 6-ум ҳуҷраи истиқоматӣ. ҳавлии чӣ хеле ки гуфтем иборат аз 3.5 сотиқ замин ва 6 дар хона мебошад. ва ин 6-ум ҳуҷра. дӯстони азиз, хона бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. Чизере ки дар навор мебинед, ҳамаш меистад. дар ин ҷо ҳаммом, дар ин ҷо ҳоҷатхона, дар ин ҷо бошад анборхона, ҳезумхона ҳам гӯем мешавад. ин дари ошхона мебошаду ин дари дегдонхона. нархи ҳавлӣ бошад 660 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳои Россия WhatsApp доранд. аз номи канали Думти Ҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи ҳавлӣ барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. 3.5 сотиқ замин ва 6 дар хона дар кӯчаи Абдуллозакирӣ, шаҳри Ваҳдат. 4 та мактаб, 4 та садик, беморхона, 5 масҷид дар наздикии ҳавлӣ ҳастанд. марҳамат дӯстони азиз, канализатсия, об, барқ ҳама вақта минтақаи беҳтарин ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.